салом алейкум ба ҳамаи мардуми ғариб, ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон. Имрӯз ман шуморо нишон медиҳам ки дар шаҳре Екатеринбург соли нав чӣ хел ҷашн мегиранд. Ба касе ки маъқул нест, дар комментария гуфти гапҳо бинависа ки маъқул нест, соли нав мо ҷашн намегирем. Мо имрӯз омадем ки дар ин соли нав чӣ чизо кардагиай, соли нави мелодӣ аст. Тамошо кунем ҳамроҳи Абдусабур. Дигар праздникҳо дар ин ҷо аспҳои хурде мебошад ки барои кӯдакҳо бисёр писанд меояд ки дар ино гуфти гапҳо кататса кунанд. Ин чӣ хел зебо аст. Метавонем ки сурат расм гирем. Спасибо, щас потом. Щас заходим. Ана. Чӣ хеле ки гуфтем аз солҳои пештар хубтар ва зеботар шудааст. Шаҳри Екатеринбург соли навро бо тантанаҳа ҷашн мегирад. Имрӯз ман ҳар он чизе ки дар дарун аст, лединой городок мегам, шарчаи яхин ба шумо нишон медиҳам. Рӯ парӯи кремли шаҳри Екатеринбург. Хеле ки шумо мебинед дар даромадани лединой городок якта чархофалаки калон ва як дук карусел мондааст. Ва баъд анаи хел ҷойҳои савдо зебо кардаг. Аз ин тараф бошад бобои барфӣ. Аз ки ҳамроҳи бобои барфӣ метавонед ки расм гиред. Шумо метавонед ки расм гиред. ҳозир мо ҳам рафта ҳамроҳи Дед Мороз расм мегирем. Давайте я вас сфотографирую. Давайте вот сюда. Нет, вам нет. Ну ладно. Так фотографируйте тогда сами. Мы просто думали, вам надо. Да. Весь. Да, все нормально. Да. Шумо мебинед имрӯз мо ҳамроҳи Абдусабур омадем дар лединой городок. Ки ба кӯдак чӣ хел писанд меояд ва ба дигарҳо чӣ хел писанд аст. Аз дигар шаҳрҳо салом алейкум ба ҳамаи мардуми ғариб, ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон. Имрӯз ман шуморо нишон медиҳам ки дар шаҳри Екатеринбург соли нав чӣ хел ҷашн мегиранд. Ба касе ки маъқул нест, дар комментария гуфти гапҳо бинависа ки маъқул нест, соли нав мо ҷашн намегирем. Мо имрӯз омадем ки дар ин соли нав чӣ чизо кардагиай, соли нави мелодӣ аст. Тамошо кунем ҳамроҳи Абдусабур. Дигар праздникҳо дар ин ҷо аспҳои хурде мебошад ки барои кӯдакҳо бисёр писанд меояд ки дар ино гуфти гапҳо кататса кунанд. Ин чӣ хел зебо аст. Метавонем ки сурат расм гирем. Спасибо, щас потом. Щас заходим. Ана. Чӣ хеле ки гуфтем аз солҳои пештар хубтар ва зеботар шудааст. Шаҳри Екатеринбург соли навро бо тантанаҳа ҷашн мегирад. Имрӯз ман ҳар он чизе ки дар дарун аст, лединой городок мегам, шарчаи яхин ба шумо нишон медиҳам. Рӯ парӯи кремли шаҳри Екатеринбург. Чӣ хеле ки шумо мебинед дар даромадани лединой городок якта чархофалаки калон ва як дук карусел мондааст. Ва баъд анаи хел ҷойҳои савдо зебо кардаг. Аз ин тараф бошад бобои барфӣ. Аз ки ҳамроҳи бобои барфӣ метавонед ки расм гиред. Бисёр чизои яхӣ карда дар инҷо овардан ки нафарон ки ба инҷо меоянд табаш хуш шавад инҳоро дида. Дар ҳақиқат дар инҷо торт аст. Торт. Аз пеш рафтам ва
кудако омада хатоб мекунам. Мо ахир кудак меям қатмон екис мо кудак мекунем. Шавқанд барои кудакошон бараш манами лабиринт ҳастанд. торт кардагиам сол ҳар сол ҳарчи мекардам сол торт кардам. ҳамроҳи мо бошед, ҳамроҳи мо бошед. Пока нишон додам, айҷо кудако ҳасоб мекунам. Tez nakli o istiyorsa. Alaka bakıyorsun ki bana koray yakta alaka. Bana remo koyuyorum. Akşam o seti barı kudako bir şeker şalmanlar. Bana yaş anamlar. Kudako dadarım bir avan. Ya ayısı baroğadan anlatıyor. Beyozdan ya taşıdı ya. Amrayım o boşu. از همه کلانترینش در اینجا همه خود تورد می باشد که 1 2 3 4 5 6 7 etaج می باشد. اینطور می بینیم در اینجا بسیارتر همه کتوکات داشتن که کتوکات بسیارتر شافمان شوند و بازی کنند. از همه کلانترینش که نرخش 50 روبل می باشد. فقط منم رسمو را کردن که ترمون در 2008 ما هم شاور گیزی تورت میدهیم. گیزی تورت ما شما را نشان بدیم. ما کنم که تو دا باید روی نما بکنم نشان بدیم. بسیار زیبا. ما با اون خاطری نمونیم که سالی نو آزمایی هست، دیگر هست، کسی هست. تا وقتی سالی نو بشد، همینطور چیزهای زیبا، همینطور که میگیم خوب، همینطور بسیار برای ما شوق آور است، برای ما اینترس نیست که همینطور با ازیاف همین چیزها میکنند. اگر شما یک چیز بینید، فکر کنید، همینطور نستهش نیست. نبی خانه توری برف است. چه کرده که یک خالدین کاملا آورده نمیشه مقصد در این جمعون است. در اینکه هر روز برف نیست که شما سول باید کنید. میگیم که برف بوده. اینه چیکار زیبا ساختگی. به نهایت گفتی گفت خالانتی خوب داشته است که این طور کاملا ساخته است. به نهایت خوب. بس تمام تو پستای. اینجا آمیتا. саломат бошед. ҳозир мо мебинем ки ин торти бузург ҳаҷм аст ва ин ҷое дорад, даре дорад ки ба даруни инҳо даромада тамошо мекунед. аз як дар медароӣ ва аз дари дигар мебароӣ. ана торти калон ду дар дорад. Не знаю как. Неки маълум нест ки чӣ хел мемонда бошанд. Пурсидан дар кор. Очередь. Это очередь. А что там есть вообще-то? Что-то там интересно. Да. Одамо очередь истодаян ки ҳамиҷа бидарам. Мана ба шумо очередта нишон медиҳем ки дар ин ҷо чӣ гап бошад. Что там вообще-то?
А кто-нибудь знает, что там? Может спросим, что там вообще там? Можно узнать? Там ваш город, только ледяной. Ледяной город, Екатеринбург, что ли? Да. Спасибо. Вот. Так и мы знали, что внутри этого большого тортика стоит город Екатеринбург в ледяной форме. Ребята, это вообще-то класс. Ну, может, очередь заходим, да? Посмотрим, нет? Пошли тогда. Вот дальше мы мерим. Пошли гуфтанем ки дар даруни ҳами торти калон, дар даруни торти калон ду дар аст. Аз ду дар аст, як дараш даромад аст ва дари дигараш баромад. Гуфтанем ки дар даруни ҳами торт шаҳри Екатеринбург ях, яъне шаҳри Екатеринбург ба пурагӣ ях карда дар ҳам дарун расмаш аст, расми калон. Абдусабур ё. Абдусабур. Абдусабур. Ах, не. Холодно тебе, нет? Пошли. Телефон тебе надо? Нет, пошли. Пошли там посмотрим. Ана ахи ба шумо нишон медиҳем. Дар ҳамин шаҳри Екатеринбург ҳамагӣ якчанд манам хел ҳайкало чо сохтагиам ки аз яхам ҳама ино. Ҳамаш аз ях аст. Ва манам хел яхора боз зеботар сохтам. Ин буд солинавӣ дар шаҳри Екатеринбург. Вас тоже наступающим. Ана бобои барфӣ бо ҳамроҳи ҳама расм мегирад. Бепул. Да, привет. Я из Дедом Морозом. Да, я из канала Самбой ТВ Екатеринбург. Хотел, чтобы вы сегодня поздравили все людей в мире и также народ, который живет в городе Екатеринбурге. Всех с наступающим Новым годом. Не забудьте. Любви, денег много, здоровья и счастья. Ура! Спасибо. Отлично. Им будет бобой барфи дар шаҳри Екатеринбург, ки бобой барфи ки ҷинсаш зан аст ва ҳамроҳи ҳама барои хурсанд шидан фарқ надорад аз кадом миллат ҳастӣ, расм гирифта, сурат гирифта бепул хурсандии худро бо хурсандии дигарро табдил дода истодааст. Очень хороший подарок на Новый Здрасте, год. с наступающим. С наступающим вас, счастья и Спасибо. удачи вам в Новом году. Да, в этом году что у вас нового? В этом году у нас снова, собственно говоря, новые клише. Вот, есть собачка в честь собаки, снова новогодние клише, абсолютно новые. А цена Биткоин появился. Ну да. А цена какие у них? От 150 рублей. Алюминиевая монета самая простая стоит 150 рублей. 200 рублей алюминиевая на брелочке. По 250 рублей стоят латунные монетки. Красиво вообще. Спасибо. Не за что. До свидания. ҳамроҳи кӯдако омадем дар ин ҷо кӯдак прокат мегирен дидиниян ки ҳамин гуфти гапо катокое ки дастгир аренда мегиран. Аренда мегирин, кӯдакотон мера бозӣ мекунад, баъд метавонен ки боварда спрен. Здравствуйте. А 150 или 200 или 350 рублей это на сколько минут? Это продажа. В аренду мы даем вот такое корыто. Ага. Вы оставляете 200, а мы обратно вернем вам 150, когда накатаете. А, значит 50 рублей 50 рублей прокат. целый день можно, да? 3 часа. 3 часа? Спасибо, с наступающим вас. Дар ин ҷо барои калонтарон гуфти гапои экстремал ҳастаки на талхатон мекафада я бубин суршен бо ҳастай барои кӯдакотон ман хеле чизо ҳастаки нархаш 200 рубле 200 рубла. очират медонем барои чи аст, навбат асту, навбат барои чи аст. Ман гуфтам ку аз ҳама катоки калоне ки нархаш 100 рубл мебошад, ҷа мебошад. Дар ин ҷо аз ҳама беҳтарин ва хубтарин ва зеботарин барои расм гирифтам. Расм мегирам, мардум
Всем это нравится, классно. Все. Видишь, ну, день схилба. Нахаш 50 рублей, 50 рублей. Вот ты гавна посидит. Ну, он кадарот яски. Удави каломуша 60 миллион сатардина. Сава пасо? Тай жабрам айжам, мы брем хотя бы собрать чей. ҳаво гарм будан баъзе ҷо аллакай об шуда. Пойдем, Макс. Я что вылетел? ва фикрам ки ҳар он чизе ки буд дар ин дарун мо ба шумо нишон додем. Ин буд 2018 соли шаҳри Екатеринбург, Лединой городок. шараки яхин шаҳри Екатеринбург. ҳар он чизе ки буд имрӯз мо ба шумо нишон додем. Ташаккури зиёд барои тамошо. ҳар он касе ки на омада шуди тамошо марҳамат мадад тамошо кардан, гаштан бар ягон миллат, бар ягон гапон дин кордор нест. Яъне қайсану фарзанд соли нав аст. соли нав ба ҳамаи шумо мо аз канали самои дини Екатеринбург имрӯз шуморо бо шаҳри яхини шаҳри Екатеринбург, соли нави шаҳри Екатеринбург шинос кардем бо бозӣ. бародарони азиз, ҳар он чизе ки мо имрӯз ба навор гирифтем ва пешкаши шумо кардем дар шаҳри Екатеринбург буд. шаҳри Екатеринбург яке аз шаҳрҳое мебошад ки дар ин ҷо тоҷикон бисёр аст ва на танҳо тоҷикон ва тамоми миллате ки дар ҳамин шаҳри Екатеринбург аст, тамоми рӯи дунё дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд. аз он сабаб мо ба навор гирифтем ва пешкаши шумо кардем ки мо тоҷикон қафо намонем. гуфти гапо аз ин хел зебоиё барои ҳамин пешкаши шумо кардем. имрӯз ҳар он чизе ки буд дар ин Лединой городок барои ҳамин пешкаши шумо кардем. шумо метавонед бинед дар ин ҷо узбеко тоз здесь. Салом алейкум. Как дела? Всё нормально. рафиқони мо ки дар бозори Таганский ряд кор мекунанд дар тамошо омаданд. Лединой городок бародароне ки дар Таганский ряд кор мекунанд аз шаҳри Узбекистон. та шумо ба фикр ки баъзе аз шумо дидаин шаҳри Екатеринбург, баъд шумо омадаин инҷа хабар гирифтагин. танҳо мо намегем ки шумо омадагӣ нестен ва ин баъри он касоне ҳастанд ки омада наметавонанд ва на омадан ва дар шаҳри Екатеринбург будан ҳозир дар дигар шаҳрҳо кор мекунанд.
барои ҳамо гуфти гапот ба навор гирифтем ки бубинам ва ёд кунам шаҳре Екатеринбурга ки солҳое буд ки дар ин шаҳр Екатеринбург кор мекардам, дар ин шаҳр Екатеринбург зиндагӣ мекардам. Ба ин центр омадам чанд бор гуфти гапот дар як ҳафта чанд бор ба ин центр омада ё ки дар як моҳ омада мегузаштам ва медидам. Ин аст ҳамаш шаҳри Екатеринбург, Мединои Гарадок аз берун. зебоии баҳри шумо. соли навӣ дар шаҳри Екатеринбург арчааш арчаи бузург мебошад, яъне хеле калон аст, бузургҳаҷм аст, қадашам дароз аст. ин Абдусабур аст. Абдусабурам қатимо тамошо омадааст. имрӯз 29 аст. ден открытие намели Динои Гарадок буд, мо тамошо омадем. рӯзи соли нав рости гап мо намеоем, барое ки рӯзи соли нав одам бисёр аст. ба ҳар он ба мо хуш намеояд. дар соли нав тамошо ва зебоӣ барои фасони зебоӣ ва интерес шумо омада ба навор мегирам ва пешкаш шумо мекунем. соли нав барои чӣ мо намеоем ки барои соли нав талпа одам бениҳоят бисёр аст. аз ҳамон сабаб мо наметавонем ки рӯзи соли нав бием. соли нав рӯзи соли нав рӯзи 31 дар хонаи онбош 10 рӯз гузашта мекунем хоб мерем. ҳар як минут соат аз тамоми гуфти гапо гӯшаву канори шаҳри Екатеринбург ба инҷа тамошо омада истодам. саломат бошем бародарон. ин аз ҷое ки мо баромадем ва ба навор гирифтем, боз аз ҳаминҷа баромадем, боз ба навор гирифтам. саломат бошед. соли нави мелодӣ ба ҳамаи шумо муборак бошад. С наступающим!